Салому алейкум бародаро. Ина чашмаҷон чихеле ки мо гуфтем бародаро медурем иншоалло ба пурагӣ наворбардорӣ мекунем ва пешкаш шумо мекунем. Агар бо мо бошед пас ин наворро бо дигаро фиристонед ва лайкро фаромӯш накунед. Беҳтарин наворҳо аз шаҳри Шаҳртуз мешаванд. Салому алейкум бародаро. Бародарони ғариб, ина бародароне ки дар Шаҳртуз ҳастанд. Имрӯз ба мо маълумот доданд ки дар ҳақиқат дар ин ҷо 44 чашма аст. Мекунед бародаро. Ва мо хостем ки аз ҳамин 44 чашма 44 қатра об гирем дар баклашка. Яъне бародаро ба мо гуфтанд ки дар ҳақиқат дар ҳамин ҷа 44 чашма ҳаст. Ба ҳамин хотир ин бародарое ки ҳамин соҳибмулк бигем хато намекунем дар ин Шаҳртуз ҳастанд. Бародароне ки дар Шаҳртуз ҳастанд, иншоалло ки ҳамаи мардуми ғариба саломат бошед. Худо нигаҳбонтон бошад бародаро. Дӯстони азиз, дар ҳақиқат мо дар ин ҷа расидем. Дар ин ҷо чӣ хеле ки шумо медонед мазор аст ва ин ҷо мардум зиёрат меоянд ва дуо мекунанд. Иншоалло ки боз мо рафта аз он тараф ҷо дорад, бо дарнашам ҳаст. Дуо мекунем худо хоҳад бахшугии зебоӣ инҷоро фақат дар фасли баҳор мебинем. ва ҳозир бошад ман ҳам каша нишон дода метавонам ба шумо дӯстони азиз ки инҷа сабз нест, сабзи хуррам нест, аммо атроф территорияша бинед чӣ хеле зебо аст. ина дӯстони азиз, иншоалло ки дидед, боз аз пеш меравам шумо нишон метавонем ҷое ки моҳиёанд.